Ассалому алайкум, шерои нар ҳама каса сӯзаи хубен саломатиётон хубай настренотон сӯзай. Имрӯз бародаро чӣ хеле десем бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Бисёр навори хубай. Мошинҳои 5000, 10000, 20000, 15000 ҳам хеле нархҳои бисёрай бародаро. дар ватсап мо рӯи кардам бародаро. Хай имрӯз бекорташдем оз янвора гап мезанем. Тамошо кунен, хулоса тенҷи бад омадагида ҳами видео. Тамошо кунем бародаро ва чизе мошини дар кора, чӣ хеле мошин дар кора комментарияда бинависен. Ман ҳаракат мекунам ки ҳам хеле мошинҳоро биёвам барои шуморо. Ва касеро мефора ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар якум комментария канали диеми хидмат закрепит кардагем. Тамошо кунен у каналам. Ҳам я доналай ки бепула бижқен рафтем. Ҳама каса то охирша тамошо мекунем. дӯстони азиз, навора сар кардем, хишруа гӯш кунен ак бародаро. Ин мошине десем бародаро Opel Vectra объёмния бечка яне. Соли баромадаш 1999, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, моториш 1.6 литр, коробка механик, 4 та баллони нав дора бародаро, хадавоиш 100%, 1 сола документ дора. ҳаймекадаги одам нестай барои ҳами мефурӯшемша. бародаро ин мошина худаш мисол ҳам бародари як мошид ё ду мошид харида будай, бо обратни Россия рафтай ба ҳами хотир мефурӯшаша ягон одаме ки мисол нестай ки ҳайш кунад. бародарои мошини десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нархша 38000 сомонӣ мега. Агар харидори конкретни боша бо муомила мекунем. беҳуда занг назанен, тамом гуфтагиай. Ина номерои телефонаш бародаро, номерои Россия, имо, WhatsApp дора. Занг бизанен 38000 сомонда бихарен мошина. бародарои ғарибам эълона давом метем. имконият боша ҳам я доналай ки бепала бижқен ҳами видеоро дар имоатон падилица кунен ва чӣ мошине ки шумо нарша фаҳмиданен дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунам ки арзонтарша барои шуморо биёвам, реклама кунам. ва бародарои мошини десен ВАЗ 2107 мебошад. соли баромадаш 2003, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, ранги сафед, объём моторша 0.6 литр гуфтагиай, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки мошин снят кардагиай, мотораш 0.6, коробка 5тага. дар ҳолати хуб қарор дора дар шаҳри Истаравшан. нархша 9500 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. 2003 солай. ина номерои телефонаш занг бизанем. дӯстони азиз, эълона давом метем. бо як бор дига даётон биёрам ки касеро мефора видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам. дар якум комментария канали диеми хидмат закрепит кардагиам. бидороен дар у канал видеои хонаҳои фурӯширо тамошо кунен. бародаро эълона давом метем. ин мошини десем бародаро Toyota Cresta будай. соли баромадаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузов седан, ранги сафед, объём моторша 3 литр гуфтагиай, коробка автоматай. сои мошин гуфтагиай ки ана мотори мошин камтарак проблема дорад. тамом. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бародаро 9000 сомонӣ мега. хай мегири мошина бародаро, як мотор мисол мекуниш, тамом мумкин ки дигар ҷош соз боша. 9000 сомон бо арзон мекадай. солаш 98. ина номерои телефонаш занг бизанен. бародарои ғарибам, эълона давом метем. дар видеои пештара нависта будем ки мошинои молодёжни бисёртар моне. ба ҳамин хотир бародаро молодёжни бисёртар мондагием мошинҳо. ва бародаро ин мошини десен ВАЗ 2106 мебошад. соли баромадаш 2001, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, рангаш серебриси гуфтагиай бародаро рангша, объём мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки срочни пулум дар кор шидагиай, ана тел кунен бо арзон мешава. мақсад ки телефон кунен бо арзон мешава гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархша 6000 сомонӣ мега. арзонам мекадай. алишам. занг бизанен. дӯстони азиз, эълона давом метем. агар имконият боша, настроениятон соз боша, ҳам я доналай ки бепала бижқен ҳами видеоро дар имоатон падилица кунем. бо мо хеле хирсанд мешем. яро супас, дуру супас барои шуморо навораи хуб мекунем. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азизи мошини десен ВАЗ 21099 мебошад. соли баромадаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузов седан, рангаш сини бародаро, яъне ки ранги кабуд, объём мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ҳама ҷоша нав кардагием. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе. нархша 9000 сомонӣ мега. ина номерои телефонаш. маълумоти бештара занг бизанен.
бардоре ки дар видеои пешина нависта буданд ягон некси арзонтар бумон, мисол 15-20 ҳазора нева арзонтар гуфта буданд. ба ҳамин хотир бардори на як дайво некси арзонтар ёфтем. соли баромадаш 1994 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузов седан 4 ранги сафед, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки срочни пулум дар корай, состояниш нормальное, харидори аниқ занг бизана. мошин қарор дора бардоро дар шаҳри Душанбе, нархша 9500 сомонӣ мега. бо арзон мекардай, мумкин бардоро хай я 500 сомша арзон куна 9000 сомонаш мода битаҳин мошини беҳтарина. состояниш хубай, бардоро занг бизанед 9500 мега, мумкин арзон куна. на номерои телефонаш харидор бошен, занг бизанед. бардоро эълонат давом метем. ин мошине десем бардоро Daewoo Leganze, соли баромадаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузоваш седанай, рангиш сафед, объем моторша 1.8 литр гуфтагия бардоро. объем мотораш 1.8 литр будай. коробка механикаи соҳиби мошин гуфтагия ки мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документ буд шидагӣ будай. хай бардоро мегирӣ, мисол 1000-1500 да документш мекунӣ, ҳай мекунӣ мегарди, бо арзон мешидай. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархша бардоро 10000 сомонӣ мега, арзонам мекардай. на номерои телефонаш марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, эълонат давом метем. хаста наштед охе. бардоро имконият боша лайка бичухем ва дар комментария, мисол комментарияда бинависем ки чӣ хеле мошино шумо дар корай ва касе мемонем подписатсия кунем бардоро. хоб ин мошине десем бардоро ВАЗ 21099, соли баромадаш 2004 бардоро, хеле солаш навтарай 2004, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузов седан, рангиш серебриси, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки состояние мошин беҳад зури бадай, мотораш инжектор, кузоваш тоза бардоро, 4 дискаи дига ҳамаш созай. хоб дарош ба пултай. хулоса мошин тенҷай қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нархша 9000 сомонӣ мега бардоро, бо арзон мекардай. на номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълонат давом метем. бардорои ғариб монаи Россия нависта буданд ки мошинои маладёжни бисёртар монем. ба ҳамин хотир бардоро дар ин видео мошинои маладёжни бисёртар мондагем. ва агарам хеле мошинои арзон шумода маъқул бошад, дар комментария бинависем ки ҳо ака арзонтар шав мон, мисол мошинора ман ҳаракат мекунам ки хеле мошинои арзон барои шуморо биёвам, реклама кунам. ва дӯстони азизи мошине десем ВАЗ 2110, соли баромадаш 2003, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, ранги серебриси, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикае. документош то 2022 будай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хорух, нархша 7000 сомонӣ мега. занг бизанед. дӯстони азиз, эълонат давом метем. бисёри бародарда мошинои экономишни ҳам мисол дар корай ку барои ҳамин бародаро мошини экономишни якта дига бумонем. чӣ хеле десем бародаро Daewoo Tiguan, соли баромадаш 1997 сол, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. ин мошинода бародаро қа газам дар кор намешавад, не ки хай бензин газ доштай бо хубай. хоб, объем мотораш 1.1 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочни фурӯхтанӣ мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша бардоро 10000 сомонӣ мега, арзонам мекунад. занг бизанед. дӯстони азиз, эълонат давом метем. мувофиқи талаби бачаҳои ғариб бо як мошини арзони дига Daewoo Leganze бардоро. Daewoo Leganze ҳолати дискоҳош чӣ хел фасонайда, хай мошинои хубам бардоро. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам Daewoo Leganze, соли баромадаш 97 сол, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузоваш седан, рангша бардоро мокри асфал гуфтагиай. объем мотораш 1.6 бахш бардоро, объем мотораш 1.8 литр, коробка механикае. срочне пул дар кора гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 7000 сомонӣ мега бардоро. маълумоти бештара занг мезанед, мисол ягон дар дора надора занг мезанед. дӯстони азиз, ин мошине десен яда камбудӣ дора. ҳозир ман камбудиёшам мегум. аввал мисол сол шавгум, чӣ шавгум, сол сӯзишворӣ шавгум. баъду камбудиёшам мегум, чӣ хеле гуфтам. бардори мошине десен Daewoo Tiguan, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш танҳо бензин будай. кузов
хечибек рангаш кабуд абиё мотораш 0.8 литр коробка автомат буде бардро коробка автомат соҳиби мошин гуфтагие ки мошин камтар мотораш кор дора пешаш кам тараки дига задагӣ будай ҳам мисол мотораш кор доштави кам тарак задагӣ будай тамом мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша 8000 сомонӣ мега агар бародаро форатон ки маълумоти бештара бигирен нами рақамҳоша хая занг мезанед мепурсен ки ҳолаташ чӣ хелай занг бизанем бародаро 8000 сомонида бихаренша хай проблемҳоша гуфтам бародарои азиз бародарое ки ай тоҷикистон тамошо мекунен ай ғарибӣ тамошо мекунен раҳмат барои дастгиритон бародаро и бад навори мошинҳои фурӯшии имрӯза касе ки то охира тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависед ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем ва агар видеои имрӯза шумода махқул шуда боша бародаро имконият боша ҳамя дона лайки бепла бижхен барое ки дастгиритон хеле асидагиай ҳамя дона лайки бепла бижхен бародаро агар битонен ҳами видеора дар имоотон падилица кунен ё ягон сайти дигатонда падилица кунен раҳмат барои дастгиритонда чӣ гуфтаниём ва бародаро дар комментария бинависен чӣ хеле мошино шумода дар кора ман ҳаракат мекунам ки ҳам мошинои гуфтаги шумора нам хел чӣ хеле кози реклама кардесам бародаро ҳам хел реклама кунам кадом мошине ки нарша мисол фаҳмиданем бинависен дар комментария ман ҳаракат мекунам ки биём бародаро хоб ва як чӣ дига даёдом зад бародаро касера мефора ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар якум комментария канали дми хидмат закрепит кардагиам дар ӯ каналам бидроен тамошо кунен видеои зур мепартом дар ӯ канали дигарӣ раҳмат барои дастгиритон то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша бародаро худона эҳтиёт кунен хайр